Ассаламу алейкум боиҳгар ва раҳматуллоҳи баракату. Дӯстои азиз, розӣ дар ҳамин комментария медурем гуна гапҳо менависен. Ҷавоби аҳмақ сукут аст. Ман ҷавоб наметем бар шумо. ҳақорат карди мисол ягон. Фақат мегӯм туно ки ҳаракат бикунен, забонтона аз дар шумо фисқ нигаҳ бидоред. ҳар гапҳо нависондасен, шумо хиёл мекунед ки ҳамин ягон зарар овардесен. ҳадиси пайғамбари аллоҳ Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ки агар ҳақорат кардани шумо ҳисобман дар шумо ҷавоб нагардонад, бар худтон меравад. одами ҳақорат кунанда ба худаш меравад. Падару модари ман ҳақорат кардем, падару модари худтон намеравад. инро фаромӯш накунем. Барои ҳамин хотир ҳамчун як мусалмон, ҳамчун як фарди мусалмон бар саҳми шумо мерасонам ки ҳақорат накунем, ки ба худтон меравад. Падару модари худтон ҳақорат кардаги ҳисоб мекунед. ин гуна афрод хеле зиёд ҳастанд, вале худшон намедонанд ки чӣ гуфтестанд. ҳақорат мекунанд аз сабаби бесаводӣ, каммаърифатӣ. бародарони азизам, то ҳақорат мекунем, гузашта мера гуфта фикр накунем. ҳар як кори кардагитон дар назди Аллоҳ ҷавоб мегиҳед. барои ин хотир ҳақорат накунем. дӯстои азиз, саломат бошед. ҳама вақт чем ҳақорат кардану чем ягон гӯем суханҳои бад гуфта, меҳнат бикунем, кор бикунем. мақсад меҳнати ҳалол бикунем, ба ёди Аллоҳ, ба ёди пайғамбари Аллоҳ бошем. ҳасби Аллоҳ ва неъмал вакил бигӯем. иншааллоҳ соҳиби ҳама чӣ мешавад. ҳамдудар мерез мепарем, мерем любой давлат ҳамошо мекунем, орзуотон амалӣ мегардонад. Аллоҳи мутаол арабистон форотон арабистон мерем, ҳаҷ форотон ҳаҷ мерем. бана хотир забонтон аз фисқ нигаҳ бидорем. забоне дошта бошем ки забони озордиҳанда набошад. мусалмон он касе ҳаст ки аз забон аз дасти ӯ дар амон бошад. забони шумо забони озордиҳанда бошад, шумо ҳеҷ гоҳ мусалмони воқеӣ шуда наметавонед. барои ин хотир бародарон, ҳама вақт дар ёди Аллоҳ бошед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. видеоро падилиса мекунем. рафтем бародарони азиз.